салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба гурӯҳи мо. барномаи WhatsApp ҳар рӯз барои худ навовариеро ворид месозад, ки мо аз он бехабарем. имрӯз ман барои шумо чандтои онро меомӯзонам, ки барои ҳар яки мо зарурӣ аст. хуб дӯстони азиз, омӯзиши аввали мо. агар мо дар аввалу охири калимаи худ ҳар калимае ки ба худамон маъқул аст аломати ситораро гузорем, калимаи мо рангаш сиёҳи тира мегардад. чӣ тавре ки дида истодаед, метавонед ба дӯстони худ равон кунед. омӯзиши дигари мо. агар дар аввал ва охири калима аломати тире аз поёнро гузорем, калимаи мо каме каҷ мешавад. ба монанди ин. омӯзиши сеюми мо. агар дар аввал ва охири калима аломати тире монанди мавҷро гузорем, дар рӯи калима хат кашида мешавад. агар шумо ба ҳарфҳои англисӣ нависед ҳам истифода бурда метавонед. омӯзиши охири мо. агар дар навистаи худ мо дар аввалу охир аломати монанди вергул аз болоро 3 бор гузорем, калимаи навистаи мо чӣ хел ки дида истодаед каме борик мегардад.